Ина ака бобоҷон, ина асфалт карочи, ина раи калон. Инам хемедрой карочи. Хемием. Ина ҳамсояҳо хонакайсиам ака бобоҷон. Шашум участкаи ма 13 содиқ замина. Ёш беҳтарин ҷой аз замини ҳавора намехена. Ҳамсояҳо ҳама хонакайса. ина ҳамсояи ман хона карда бошад. Бардоштаам на гарм хона карда, помидор, бодринг, ҳама чиз свежи. Ин участкаи манай. Участкаи манай на столба. ина ҳамҷа сар мешава корчи 13 содиқ замина ака бобоҷон. Вагон пачка харидагам 110 000 дурушта қолин, бел, лапотка, тавар, павар барои стройка тайёра короче. Пачка хеле корфармондагӣ озинеса. ина ҳамин химия участкаи ман то ана ин отметкара 13 содиқа короче. ай боло короче панҷум хонаи мо мешавад да. Панҷум участка короче. ина 20 метр айраи калон дуруа короче 20 метр. ина участкаи мо. Последняя отметкаш ина. ана отметка. ина геодезист омадаги додаги ҳамаш тоғри кардаги короче. хеле участка короче. инҷара як чиз ка мекунӣ, сар мекунӣ стройкара фақат. ина ина вагони пачка ҳозир хов кардагине сёмкас дурушта 110 000 ҳамин вагона худаша харидагиам. бо дурушта қолин полин, тавара, лапоткаву белу ҳамаи чи инструмент ҳаст барои стройка. ина ҳамсоя хона кардаги. ана ипара ҳамсоям хона кайса короче. инам хина столба овардаги сим то дайдари хонара короче. ина ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ина ака бобоҷон, ина вагон ҳамин замин дар дохил мешава короче. пачка вагон харидагиам. ина шиташ свет хамондаги. ина 13 содиқ замина короче ака. айна забори ҳамсоя сар мешавад то ана инҷара ай моар замини моар. то ана отметкара короче 13 содиқ замина короче. алафаш баланштаги. ина отметкара диди геодезист овардаги отметка додаги ҳамаш шурӯъ кардаги короче 13 содиқ замина короче ака. ина намхе замина короче. хай дарахтҳоро мезани короче. мезани полни ход боркаш мекунӣ, сарш мекунӣ короче хонара. ина раи ина 20 метрусу раи калонай короче ака асфалтай. не ҳамсоя хона кардаги ина.
یا نه برای کردم رفتی زمان نه همسوی هم خونه که ایسای دیدی نه خیلی توزا میکنی فیراد چون میکنی توزا میکنن زمین تا میتیم نه همسوی توزا کرده نرای کلام ماشین گذشت این نه اسفالت این اسفالت نه چسکا